ҳамҷирони арҷуманд салом. ҳимояи ҳаёт ва саломатии инсон, ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ, манфиатҳои ҷамъиятию давлатӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ самтҳои асосии фаъолияти милитсия аст. дар барномаи мазкур боз оиди боздошти нафароне маълумот медиҳем, ки бо кирдори хавфноки худ ба ҷамъият ва ё шахсони алоҳида зарар расонида, меъёрҳои қонунгузориро вайрон намуданд. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат ду далели қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ ба қайд гирифта шуд, ки як ҳолати он ба марги ҷабрдида анҷом ёфтааст. шаҳрванд Сафаров Ҷамшед, соли таваллудаш 2006, сокини ҷамоати деҳоти Ромити шаҳри Ваҳдат, ки пеш барои содир кардани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, боз бо гумони қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ боздошт гардид. номбурда шабона ба манзили шаҳрванд Саидов Миралӣ Раҷабович бо мақсади дуздӣ ворид шуда, соҳибхонаро мавриди латукуб қарор дода, ҷои ҳодисаро тарк кардааст. дар натиҷа Саидов Миралӣ бо бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ҳолати дигари ҷинояти расондани зарари вазнин ба саломатӣ бо гумонбари ноболиғ Сатторов Аслиддин Зиёддинович, соли таваллудаш 2007, сокини шаҳри мазкур содир шудааст. гумонбаршуда моҳи марти соли равон дар назди беморхонаи марказии шаҳри Ваҳдат ба шаҳрванд Носиров Шамсулло Фатуллоевич, соли таваллудаш 1970, сокини шаҳри мазкур муноқиша намуда, бо истифода аз корд як маротиба ба шикамаш задааст. дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. ҷиноят дар заминаи баҳси пулӣ ва хусумати оилавӣ содир гардидааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати боздоштгардидагон дар асоси модда 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, дар пешбурди тафтишот қарор дорад. истеъмоли воситаҳои нашъадор ба рӯҳу равон ва саломатии инсон зарари ҷуброннопазир расонида, гирифторони ин беморӣ оқибат барои ба даст овардани маблағ ба дигар шакли ҷиноят даст мезананд. хеле таассуфовар аст, ки имрӯз бархе ҷавонон ба истеъмоли ин маводи заҳрогин рӯй оварда, ҳаёти худро ба мамот табдил медиҳанд. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як далели ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадорро ошкор намуданд. шаҳрванд Каримов Наҷмиддин Тоҷиддинович, соли таваллудаш 1990, сокини ноҳияи Синои пойтахт, ки истифодабарандаи маводи мухаддир аст, дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Роҳи Нави ноҳияи Сино ба як гурӯҳ ҳамаслаконаш барои истеъмоли ин маводи заҳрогин шароит муҳайё намудааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Каримов Наҷмиддин парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, дар пешбурди тафтишот қарор дорад. бо мақсади баланд бардоштани маърифати шаҳрвандони гумроҳу хурофотӣ, пайваста дар барномаҳои телевизионии вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба кирдорҳои мардумфиребонаи соҳирон ва хизматрасониҳои дурӯғини онҳо гузоришҳо омода намуда, пешниҳод намоем боз ҳам чунин мардумфиребон аз худ дарак медиҳанд ва аз соддагии шаҳрвандон сӯистифода мебаранд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ 3 ҳолати машғул шудан ба фолбиниро ошкор намуд. гузориш дар ин хусус: суратча овардам, гуфтам суратча мегирӣ, дар мегирам, соҳиштабӣ ки ҳамин театика қабул накунам. таҳлил ва натиҷаи санҷишҳои мақомоти милитсия собит намуданд, ки ҳанӯз дар байни шаҳрвандон боварӣ ва эътимод ба соҳирону фолбинон аз байн нарафтааст. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи санҷишҳои оперативӣ зимни машғул шудан ба фолбинӣ Истамова Меҳринисо, сокини 64-солаи шаҳри Душанберо дастгир намуданд. номбурда муддати тӯлонист ба фолбинӣ ва серу ҷоду машғул буда, бар замми таъкидҳои ҳамешагӣ аз ин амали нангин даст накашидааст. хайнам хел гуфтам шакинам хел гуфт ки сарам дар мекунад, гуфтам хайтра ҷоду кардагиам ва суратта буровардод бинами духтарак, ма гуфтам ҳо инами духтарак ба хайна чи оло наштам дар тарбааш, гуфтам ки бара мина ало сахте ки дига ҳами сар дар накунад. зимни санҷиш муайян карда шуд, ки номбурда бо истифода аз карта
қулфу калид, лезваю шам, сипанд ва сӯзану ришта ба фолбинӣ ва сеҳру ҷоду машғул мегардид. Аз ҷумла Раҳматов Меҳрдод, сокини 25-солаи шаҳри Душанбе, барои гарм намудани муносибатҳояш бо як ҷавондухтар ба назди Истамова Меҳринисо рафта, ҳатто ба ӯ чанд маротиба маблағҳои гуногун низ пардохт кардааст. муддати 7-8 сол бо мавзуна суҳбат кардем. баъд аз байн чанд қа гузашт бо мо ҷанг шудем. ман ҳолум мисол баъди қадам ҷанг шудам, байн 3 рӯз гузашт, ман ҳолум нито шуд, мисол бемун наметонистам, даама ҷома дард мегирифт, хиёл мекардам амро бинам. ҳамин адрес буда намезанака гуфтан мери мехони соз меша, гуфта ки аз суратша миёри, ман мисол вай мекунам ки дига ҳамутра ғам дода натона, бояд суратша бурдем ва гирифт намедонам дар пушташ чизи нависонда, муносибат меябора нито шуд, ҷанги ҷанҷон меябора шуд рафт. اکش ما میکنه تمام چی رو هم میکنه میکشه имомова Нозигул, сокини 48-солаи шаҳри Душанбе, ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур барои фолбинӣ дастгир гардид, гӯё пеш аз муолиҷа муроҷиаткунандаро бо истифода аз карта ташхис намуда, навъи бемории онро муайян ва сипас ба табобат машғул мешудааст. ҳангоми ба мақомоти милитсия дастрас гардидан, дар вазъияти назоратшавандаи оперативӣ амалҳои нанговари худро иҷро намуд, ки воқеан боиси нанг барои ҳар як инсони солимфикр дар замони рушди технологияи муосир ба шумор меравад. باقی پشتکوی کودک دا میشه که نیت کنه که پیش روش شده شود دردکش را وقفته. дар натиҷаи санҷиш 3 нафар шаҳрвандоне ки барои фолбинӣ ба назди имомова Нозигул рафта буданд, муайян ва ба мақомоти милитсия барои суҳбат дастрас карда шуданд. инчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино, Икромов Иброҳим соли таваллудаш 1956 боздошт гардид. гарчанде қаблан чандин маротиба маҳз барои машғул шудан ба фолбинӣ номбурда дастгир гардида, нисбаташ ҷазои маъмурӣ татбиқ карда шудааст, вале кирдорҳои нангини худро идома дода, шаҳрвандонро бо истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан ватсап, фол ва серу ҷоду мекардааст. тариқи ватсап муроҷиат кард ки фалон духтар дар Россия дар ман маҳқулай, ҳамонро гармиш кун. ҳақиқатан мо чанд марта гармиш кардем, هیچی نتیجهش معلوم نشد. او بیچاره هم هر وقتی که به ما مراجعت میکرد 50 سوم 100 سوم در تلفن میپرتافت. ضمن سنجش 4 نفر مشتریان نامبرده معین کرده شده برای صحبت به مقامات میلیسیا دعوت کرده شدند. نسبت همه این فولبینان با ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شده برای چاره‌جویی به سود ارسال کرده شده است. بار دیگر شهروندان را تاکید کرده می شوند که از رفتن به نزد فولبینان خودداری نموده برای پر از بین بردن این عمل خرافاتی و ننگین به مقامات میلیسیا مساعدت نمایند. مقامات میلیسیا فولبینی نوبتی را معین نمود که در حدود ناحیه فیض‌آباد و شهر وحدت با استفاده از گمراهی بعضی از شهروندان به فولبین ها باور داشته فعالیت می‌برد. گزارش در این خصوص. در نتیجه دایر نمودن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجوی از جانب کارمندان ریاست کوفتگاه جنایتی وزارت کارهای داخلی یک دلیل مشغول گردن به سحر و جادو و فولبینی آشکار کرده شد. شهروند تبرو و قربانبین نورالیونا سال تولدش 1970 استقامت کننده دهه بوستانی ناحیه فیض‌آباد زمان بازداشت گردید که با واسطه هر گونه اشیا یک نفر زنی کارافتاده را فولبینی کرده گویا حاجتش را برآورده میکرد. من دو بار پیشش رفتم. دو سه بار رفتم کردک وحدت کارام نشیدک باز زنگ زدم که خالت شوم دیگه ای زنگ زنی موند و پیش نگام نکردسته گفت که کرد بیا گفت کارات صد میکنم گفت مبلغ بگی بیا گفت ایوازی 400 500 سوم خستم آمدم نو همی گفت او نمک اینو و بگی گفت بیا گفت رفتیم هم باغ وحدت نوشته است بود ما رو تشتا در نمکام آوام دوها خون که کارمندان میلیسیا دستگیرمان کردن. همین پری دارم این چیزی دارم که همون میتا اگر نمی کارا نکنم مثال کسل میشم قرطاق ما میجپه مثال این می خیر دکتر اومده آب دم میکنم نمک دم میکنم کاغذ دم میکنم مثال آب میکره برای مثال برای روش اینه باید میکنم برای گرم شدن که قطعی شوش گرم شود زندگیش دین شود برای نمی میکنم.
фолбинӣ гарм ё сард кардани муносибатҳои оилавӣ, мушкилкушоӣ, дармонбахшӣ ва дигар кирдорҳои мардумфиребона ваъдаҳоест ки номбурда шахсони зудбоварро ба доми фиреб кашида ба ин восита рӯзгор пеш бурдан мехоҳад. аз сабабе ки фаҳмидум хеле кору бор шида бисёр одаморо меқапанд, ису бай мекунанд, ман маҷбур мерам инам ягон ҷои боғор ягон ҷоро бибирад мекунам, хеле одаморо ҳамҷа мебинам. намак овардаму ба ман гармӣ кард ва ман ба ӯ ба маблағи 300 сомон аз ман талаб кард. ман вай намакро гирифта бурдам. вай намак ягон гармиро ягон кор накард. мо аз ҳам ба ӯ писар ҷанг кардем ва бо ҳамдигар нарасидем. ин ҳама кору ҷодугарӣ ҳамаш дурӯғ будааст. ба ҷодугаро ҳеҷ вақт бовар накунед. муддати 7 моҳ мешавад дар Россия будам. Қурбонгул медонистам ки ба ҳамин ҷодугариам хеле ман 6000 рубл ба Душанбе сити равон кардам. баъд ба муддати 3 рӯз ба ман телефон кард ки кори ту ҳал аст. билет бигир биё ба Тоҷикистон. барои ҳамон ман билет гирифтам, омадам ба Тоҷикистон. ягон майда бовар накунем, ҷодугаро ҳамаш фолбино дурӯғ буданд. ягон корои ман ҳал нашид. ман маълумоти динӣ надорам, инами 3-4 сура медонам. ҳамин корора ман айсини пиш дорам, да айсини пиштом, мисол пари дорам, мисол кам ғамо мета, ҳамин корора мекунам, кам бо сабук мешам. ҳарчанд аз нигоҳи динӣ низ машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ қобили қабул нест, вале мутаассифона чунин шахсон бо ҳар роҳу восита мардумро ба гумроҳӣ мебаранд. аз рӯи далели ошкор гарда нисбати ин ҳуқуқвайронкунанда бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ба суд барои чораҷӯӣ ирсол карда шуд. машғулшавандагони фолбинӣ, серу ҷодугари зери ниқоби дохонӣ, табиби халқӣ ва мушкилкушои мардум бо пеш овардани табирҳои ғалат имрӯзҳо дар ҳақиқат доғи ҷомеа мебошанд, ки мардумро ба гумроҳӣ мекашанд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан давоми соли равон 17 ҳолати ҳамин намуди ҳуқуқвайронкуниро ошкор намуда, дар асоси талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб доданд. вобаста ба мардумфиребии ҳуқуқвайронкунандагон Акбар Шарифӣ гузориш таҳия намудааст. бениқобсозии машғулшавандагони фолбинӣ ки дар байни аҳолӣ ҳамчун табиби халқӣ, бахшӣ, дохон ва дигар мақому унвонҳо шинохта мебошанд, дар ҳолест ки худи онҳо дар зиндагии шахсӣ мушкилоти зиёд доранду онро чорасозӣ карда наметавонанд. гуфтанд ба маврид аст ки одати муфтхӯрӣ онҳоро ба ин ҷода овардааст. масалан шаҳрванд Нуртоҷов Ғаффор соли таваллудаш 1946 истиқоматкунандаи деҳаи Қалачаи араби ҷамоати деҳоти Зарҳалол дар болои ҳамин гуна хизматрасонии дуохонӣ ба ривази маблағи пулӣ ба дасти милитсия афтод. ном бурда шикояти занеро дар болои мушкилоти зиндагӣ бо роҳи дуохонӣ гӯё ба таври мусбӣ ҳал мекард. хона ҷанҷол буд, рафтам ягон гармихона кара гирифтам, обо гармихона кара дозино. шаҳрванд Турсунбоева Қарасоч соли таваллудаш 1954 истиқоматкунандаи дигари деҳаи Қалачаи араб мебошад ки бе доштани ягон ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда ҳамчун табиби халқӣ ба аҳолии гирду атроф хизматрасонӣ мекунад. ҳамин хобам ба ҳамин тамоман афтида монда, ҳамин хобам ба 10 рӯз худам наомада хорафтагӣ ба ҳамин хобам ба ҳамин чизоя дида. шаҳрвандон Холиқулова Ҷумахол Амировна соли таваллудаш 1962, Тухлиева Гулбаҳор Атабековна соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Зарҳалол, Ғаниева Зуҳро Орифҷоновна соли таваллудаш 1982, Усмонқулова Мунира Маъруфҷоновна соли таваллудаш 1970, сокинони ҷамоати деҳоти Ниҷонӣ, Юлдошева Мақсуда Анарқуловна соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чорбоғи шаҳри Истаравшан аз зумраи машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ мебошанд ки хизматрасониҳои табобатӣ, мушкилкушоӣ, киносилаву қайтармагарӣ ба онҳо нисбат дода мешавад. афроде аз хизматрасонии онҳо истифода мебаранд ки саводи кофии диниву дунявӣ надоранд, вагарна ба ақл рост намеояд ки инсон метавониста бошад ки тақдири дигар инсонро росту ороста гардонад ва ё ба хондани кадом дуое ба зудӣ шахси фақирро дорову қудратманд созад. зеро агар онҳо чунин қудрат медоштанд, пеш аз ҳама ҳаёти худро хубу намунавӣ мекарданд.
Я духтана наз меддам, вишно мозна шуд. Соня джуно майкна фолбен нафтан, амджа нафтан фолбен. Даму мадам боз кав зим вахше фойдаш набдас. Ягон маниsh нест, амаш дуно бдас. Я боз 300 минутам, бад унафтам бад як думош, унафтам бо мен вайкат. Бо я будига як 500 минутам, амин кун вахше фойдаш набдас. Амаш ҷӯҳта фунеба алда будааст. роҳи халосӣ аз ин гуна доғи ҷомеа ки таҷрибаи ҳаётӣ дуруғу фиреб будани онро исбот кардааст, истифода набурдан аз ин гуна хизматрасониҳо мебошад. кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ як ҳолати машғул шудан ба мушкилкушоӣ ва дигар хизматрасониҳои мардумфиребонаро ошкор намуданд ки аз ҷониби як нафар зан ба роҳ монда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон майёри милитсия эҳсон абдуллозода. дар байни нафарони зудбовару хурофотӣ истилоҳоте ба монанди мушкилкушо доман паҳн кардааст ки ин қишри ҷомеа гумон доранд бо ин роҳ мушкилоти онҳо бартараф мегардад, аммо онҳо боре ҳам ба он нафароне ки ба ҳамин шакли хизматрасонӣ машғуланд назар намекунанд, зеро аксари нафарони ба сеҳру ҷоду ва мушкилкушову фолбинӣ машғул буда худ гирифтори мушкилӣ ҳастанд. кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ Шарванд Ҷабборова Муҳаббат Кароматовна соли таваллудаш 1970 сокини ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахтро барои машғул шудан ба чунин хизматрасониҳо боздошт намуданд. ном бурда ба мушкилкушоӣ машғул гардида гӯё бо ин восита бахткушоӣ ва кушоишӣ кор карда ба беморони гуногун ваъдаи шифо ва ҳатто ба бефарзандон фарзанддор шуданро ваъда медодааст. пеши ма рӯзе мешуд, ҳамун рӯзи чоршанбе 3 нафар ё 4 нафар ё 5 нафар меомаданд барои мушкилкушо хондан. одаме буд ки барои бахт меомад, одаме буд ки барои бефарзандӣ меомад, одаме меомад барои кушоиши кор. ҷаббор ва муҳаббат тавассути маҳсулоти хӯрокворӣ аз қабили об, нон, қанд, чойи қоқ, мавизи сиёҳ ва ашёҳое ба монанди пахта ва испанд гӯё ба мушкилоти корафтодагон расидагӣ мекардааст. баъди хондани дуо тарзи истифодаи ин маҳсулотро низ мефаҳмонад. Шаҳрванд Неъматова Муҳаббат соли таваллудаш 1976 сокини ҷамоати деҳоти Гулистони ноҳияи Шоҳмансур аз зудбоварӣ ва соддагӣ ба Ҷабборова Муҳаббат бовар карда барои бахткушоӣ ба ӯ муроҷиат кардааст. ман муҳаббата дидум овардум шафқасхонада ва гуфтам ки бахт ман кушода ку ҳамиди банкама овардам гилемчара партудам ова кушод гуфт ки немира бихӯ гуфта ҳамира бихӯ бахтит кушода меша. баъд ман вай кардам гуфтам ки майли ба ман бировардам хай 50 сом хай додумша баъди хонданаш ҳечи барор нагирифт. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Ҷабборова Муҳаббат протоколи қуввайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шудааст. шуъбаи вазорати корҳои дохилии як дар ноҳияи Рӯдакӣ низ аз ошкорёбии боз як нафар сеҳргар хабар медиҳад. ин нафар Исоқов Турсунбой нафари рӯзгордида мебошад ки дар манзили истиқоматиаш бо ҳар гуна ашёҳои карахт ба фолбинӣ машғул гардида бо ин роҳ зиндагиашро пеш мебурд. айниҳол нисбати ин ҳуқуқвайронкунанда тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд ва мин баъд ба чунин ҳуқуқвайронкунӣ даст назадан огоҳонида шуд. бинандагони гиромӣ, оиди содиршавии ҳама гуна қонуншиканӣ ва ҷиноят шумо метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 ва ё бевосита ба рақами 02 маҳалли зисти худ занг зада хабар диҳед. инҷо бо шумо хайру хуш намуда бароятон оромию осудагӣ ва таъсиятиву хотирҷамъиро таманно мекунем.